Ассалому алейкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ва канали ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, як субҳонаи ма ҳастай. Субҳона мекунам, бо аз пай кору бор мешавам. Як рӯзи ман духтаро хоҳиши як дӯсти азиз, як подписчик буд ки пироги себӣ кунед. Шарлотка мешава, яблочный пирог. Ба мо лозимай 400 грамм сметана ё шир, фарқ надора, ё ҷуроғот боша духтаро, фарқ надора. Ма сметанара гирифтам 400 грамм, ду пачкаи 200 грамма. Иҷода 1/2 пиёла шакарай. Ба пиёла гуфтем, ба пиёла кардам. 1/2 пиёла шакарай, бине 1 пиёла пур нестай равғанай. Агар шир қатӣ кунед, 1 пиёла пур равған гиред. Сметана камтар равғаннокиш бисёрай. 1 пиёла камтар равған гирифтам. 4 дона тухм. Духтаро 19 қошуқ орда ба қошуқ гуфта, ина ба қошуқ гирифтам. Хайнам хел тухма бо шакар лат мезанем. Ба венчикам меша духтаро, шарт нест миксер ида. И пирогай. Агон бисквитни тортои классический боша, вақта баъд ба миксер мекунем. Иҷода ба ҳами венчикам мешавад духтаро. Инам хел тухма бо шакар лат задем. Об нашуда ҳами камтар мезанем, я 3-4 минут. Сметанара бо равған ҳамроҳ мекунем, мекобем духтаро. Иҷода боз як пачка разрахлитель гирифтагим, нимша бояд андозам, барои якташ 18 грамма бисёри бадай. Анам хел орда кам-кам ҳамроҳ мекунем. Ма орда бехтагӣ тайёр мондам. Инам хел духтаро тайёраи орд бо амиҷода разрахлителам ҳамроҳ мекунам, ним пачка. Ҳамаша намеандозем. Орда боқӣ мондаша ҳамроҳ карда аралаш мекунам. 3 бора пӯст карда ҳам хел бо шакли чоркунҷа майда реза мекунам, барое ки об шава, хел я таъмаш дига меша, калон реза намекунам. Духтаро компания Фаберлика қатъи наставникош гап задам. ҳам хел розыгрышҳои зур мемондиам. Бо инами новичокое ки кадоме ки нав регистратсия мекунава 50 балл мезадай, соҳибиан хел маблағҳои пулӣ мешидиян. Беҳад коршон осон ва зур. Баъд ҳамаи ҳами чизошон ози аксия шудагия, скидка шудагия борошон. Чизе ки мехарем барои худтон, и бали худтон ҳисоб мешава, кора пеш мебарен. Ҳозир бо дига тарз кор кардестиян. Ҳамин наставник фаҳмондак вообще мега хариду фурӯше ки бари бор буфурӯши ухали нестай. Бисёриёшон ҳами Россиядан ва ё хали хариду фурӯш намекунанд, барои худшон мехаранд. Боз скидка меша, плюс бонус меша, падарка метиҳанд. Ҳар яшакда падарка метиҳанд. Бо плюси вай аз наставнико шумо падаркаи пулӣ мегирен. И беҳад шанси зур додагия. Ина номерошона додан, дар рӯи экран мондагиам. Наставники беҳтарин ки мега ҳамаи коригарон да ёрдам мекунам. Группашон фаъол будай, худшон ба директорӣ расидагиянд, маош мегирам. Чихел зур, ҳар моҳ маош мегири 21 рӯз. Пас даже як моҳ ҳам нестай духтаро. И кор беҳад нағз будай. Метавонед ки шумо ҳам нависен, регистратсия кунен, омӯзонидан, фаҳмонидан ҳамаш бесплатна. Шумода мефаҳмонанд. Кора аввал биомӯзен духтаро, баъд кор кунед. Вақти омӯхтен осон меша. Хамираш анамиқа мебиёд духтаро. На ғавз, на тӯнук, 19 қошуқ орд. Идаф граммаш накардам, фақат ба қошуқ гирифтам ки нами подписчикои ма баъзеш надоранд тарозу осоншон шава. Ҳам хоҳара хоҳиш кард бипаза. Ина ма себша бисёр андохтам духтаро, барои чӣ ки як бори дига кардам, вай наворо накардам, камтар буд себаш. Ранги хали шуд необычный бисквит, баъд ҳар ҷо буд ҳами меваш. Ма себа идаф бисёр дохтам ки ҳар як боре ки ҳами пирогам мехӯрӣ, ҳами себш биёя, бисёр боша, бо маззаш дигарай. Шумо метавонед ки бо камтар кунед, лекин мада бисёр маъқул шуд. Духовкада ҳарорати 180 градус мондам. Ранги бисквит мепазем духтаро 180 градусда. Аз сабаби ки ҳолиам духовкаи ма ҳами одилай, барои ҳами бинен ҳамаи ҷои ҳами бисквита сирх намекунад. Баъд завқи ҳами пухтан ма мепараву, хай бо ба хотири шумо мепазам духтаро. Ҳами духовка ҳолиам ба чини дилам нестай. Ма як духовка беҳтарин хариданиям. Насиб боша вақт рӯздора вай барои гирифтан. Насиб бигирам духовкама. Баъд чӣ мекунам? Бо абзорто мекунам, нишон метиҳам. И одилам нағзай духтаро, ҳамқа одил як айб дора ки спиралаш яктарафаи.
ай ҳамин ҳисоб ягон чизи ҳамин мепухтагимон нағз намебӯя. Бу тимболи бисквит ке як тарафш бупаза, як тарафш не, вай бисквита бурор бо и тараф аллакай объёми вай мефроя. ай ҳами вай писочни чизода меша, хамир кни нон килчада пази меша, самбусада мешава. Ҳамин бисквита камтар қинтара. Бинед чӣ хел духтаро бисквитшам хе мягкӣ омадаги ба сметана беҳад мягкӣ меша, ба ҷирғот сметана ширкати камтар, хали пузирокаш калон калон мешава. ай ҳисобе ки ширкати хали слишком мягкӣ намебиёя. иҷода духтаро ман нарезка фрукти кадиста ҳамин меваҳоро ма ороиш қатӣ мебурам. меҳмон омадаги хонада хонаи очам даем иҷода ин навора кардам ки барои подписчиком нишон тиям. меҳмон омад, ма хостам ки нарезка кунам. ҳамин бридагиш бо ороишиш ҳам дастархона аҷоиб хушрӯ мекуна, ҳам осон меша. меҳмон метавона ки ҳамаи ҳамин мевора хӯрда, ай хел набрида бимонӣ, фақат барои тамошо мешава. духтаро инам хел ма ананаса майда мекунам бо ду тарз. сару сима кардистам иҷа вақти кам дорам, хе баҳазир боши бо ороиша фантазияш бо дигар мешава. сару симада ҳамин қамаҳози тонистам барои шумо навор кардам. мехоҳам ки нам хали ҳар хел идея фантазия барои шумо ма тайёр кунам. шуморам барои як меҳмон мебиёя хонада ё барои шавҳаротон анам хел меваҳози ҳама мева ҳаста, ҳамамон мехарем мевара бо ороиш кини, бо ҳамо кӯдакодам аппетит намешава, ба ҳавас мехӯранд. ина духтаро ҳам хел майда карда 3 тарелкаш мекунам. ҳозир инҷода чанд намуд мешава, ҳамаш ай фантазиёи ман ёро ягон туша интернет гирифтагӣ нестам. ҳар кас бо ҳар худаш ба вай худаш фантазия дорад. духтаро саломат бошен ки бо мо ҳастен. духтаро барои комментҳои беҳтаринтон ҳазор раҳмати калон. бисёр шод мешавам ки ҳамхел беҳтарин инсонҳо дар канали ма ҳастанд, на танҳо ёшо балки модаро ҳастанд. худованд умршона дароз куна. ҳамаи шуморо подписчико худованд нигаҳбон боша, дар куҷое набошен. бисёритон ғарибам ҳастен, аз тоҷикистонам бо ҳастанд. шод мешавам ки ҳамхали подписчикои сидқан дорам, да ҳаққонӣ дорам дар каналам. баъд ҳамин лайкҳоро мемонем, хурсанд мешавам. лайк и қадри меҳнати ма ҳай. ма ҳар як лайки шуморо мебинам, хурсанд мешавам ки қадр мекунен ҳамин видеоҳои мара. бо ма хали ба ҳавас мешавам ки ҳамин стоитае ки видео куни ма. инам хел духтаро ҳазор раҳмат барои дастгириҳотон. шумо ҳастен ки ман ҳастам видео мекунам. и ҳамаш бо дастгирии шумоа. шумо набошен и канали ма якҷо пеш меравад. баъд пардара навистем ки дароз омада. ин навшам 2-3 сантиметр дароз омада. духтаро ишам барое ки мо чен кардем, и сохти духти дигар хел кардем ку хали кальцо кардем. гуфтем кальцода 2 сантиметр барои вай баландтар мебиёя. раз шод гирифтем ки не ҳами кальцошам ба ҳами ручной складка як хел меомада қадаш. ай фурӯшанда гуфт не дигарай шумо бояд камтар дароз кунед. хай майляка иҷа гуноҳи ҳам мо шуд, ҳам фурӯшанда. барои фурӯшандарам гуфт ки 1 сантиметр дарозтар бояд кунед. хай ҳеҷ гап надора, вай кальцора калта куниш осон ай духтаро. уро худмам ҳатто метавонам. ягон рӯз бекор шудам равам калташ мекунам. ҳозираш да хонаи худам да, да хонаи очам нестам. бекориёмда мешава вай калта куни кальцораво. ба ҳар ҳол аки як бора калта меомад, бо хубут кори чандбора намешуд. инам хел духтарои хушрӯм. пардои худмам ҳам хел дароз омадагиай. ай ҳисобе ки чӣ шудагиай, хато гирифтагием. ҳамин размера карниза начаспондамо размер гирифтем духтаро. хато омадак. хонаи ма гипсокардон задагиай. баъд карниза ки часпондем, аввал пардаро заказ кардем, ба омадем карниз часпондем. анамуда хато омадагиай. ҳамин дароз шава безе буда. ҳамин точни чен карда дар коре ки як бор будузан. баъде ки ман ҳамаи пардома ручной складка кардагим, духтуш қини бад мешава. иҷа духтаро мо вай рафтестем магазин тачшоп. дар ҳамин реклама мардак дида инстаграмда скидка шудае мужской одежда беҳад ваяй либосакош хушрӯ фасон дида мара. гуфтам биё хай равем мардак да сар либос ба бачама ҳай мужской чизако харид мекунем, мебиёем. и центр да тарафи Домпичада
озам пеш магазина навор кардам барои шумо бибинен. ҳам арзон духтаро ҳам качественни чизо дора. хай одам хай бовар кунед бисёри бад беҳад бисёр ҳама қати заношон рафтагия ҳама нами занака духтарник хай мужское занҳошон қати вибр кардистия то 20 январ ба духтаро аллакай тамом шудагия мо ҳами охирон рӯзуш рафтем ҳами 2 рӯз пеш буд охирон рӯзуш рафтем харидорӣ кардем хай нархи навош арзон хела арзон ҳозир ман нишон метим нархошам гап мезанам духтаро инами ҷада қарор дор духтаро инаҳа инами зданияи анисада магазини тачшопай ҳозир мо ҳамиҷа омадем иҷада ҳозир скидка охирон рӯзуш буда 20 январ вайдай домпичада ҳозир чизо гирифтагим на нишонтиё инаҳа намида сеткада чи гирифтем моли хона бурам нишонто метам ирӯз покупка барои мардак буд бисёраш барои бачаму мардак мужской чизо дора иҷа женский надошт баъд иҷада детский сумкаҳои мактабӣ буд вақташда ман рекламада медидам ҳолиам будай духтаро 30 сомон кардианша аксия шуда не ки сумкаомон гуфт вай надора муҳлат надора любое время ҳами 30 сомонай калонтараш 50 сом ира ба зайнабҷона гирифтам хали маъқулш буда ами шопердор духтари калоним дошт шопердор и майдатаракай барои гудак то синфи 3 мешава иҷада кроссовки гирифтем хайнаи кроссовкиоша 200 сомонӣ гирифтем скидка хати 200 сомон шудай намедонам не ки чанд сомон будай ё фирминиян духтаро чизош инай буркои джинс инам хали 70 сомон буркош баъди аксия гуфт 100 чанд сомонӣ мешава аксияда ҳамхел ҳозир арзон будай чанд бурук худашда харидак бачамда кабуд на бурукша гирифтам футболкаш гирифтам ака гуфтам чизои мужское нишон то натим духтаро бо ба ҳами ваъда кардам ки ҳоли мерам хонада нишон метиям хай гуфтам барои мардакотон яки бо ҳамха скидка мешава биравем бихарен курткаш 220 сомон качестваш нағзай маълумай инай кашлокчара яй дига магазин гирифтам я магазин дига соусуай ам хали буромадагиай ҳама хали мелачовка барои духтарако ҳамаи чӣ дора амра гирифтем то навроҳи оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошем худованд ҳамеша ҳамаи шуморо дар куҷое набошад нигаҳбонтон бошад дӯстони азизи ман